Почитателей умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вы забыли, как приветствуют учителя? Здравствуйте. Здравствуйте! солҳои 80-уми асри гузашта тамоми ҷумҳуриҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ бо супориши кумитаи давлатӣ оид ба кинематографияи ин кишвар ба наворбардории филмҳо дар мавзӯи мактабачагон шурӯъ менамоянд. дар асоси ин супориш киностудияи давженкои Украина филми «Нияти нек», киностудияи узбекфилм ба номи Комил Ёрматов филми рӯзнома «Мактуб» ва «Толибаи синфи 1», киностудияи марказии кӯдакон ва наврасонӣ ба номи Максим Горкий филми «Сардор», киностудияи Қазоқфилм ба номи Шакен Айманов филми «Афшураи ширин дар даруни гиёҳ»-ро таҳия менамоянд. хулас тамоми ҷумҳуриҳои аъзо кӯшиш менамуданд ки ба воситаи ин филмҳо ҳаёти он вақтаи мактабачагонро дар экрани калон ба намоиш гузоранд. чун узви СССР Тоҷикистон низ баҳри амалӣ намудани ин идея истисно набуд. масъулини ҳамон вақтаи киностудияи Тоҷикфилм дар ин мавзӯъ филми «Салом» Гулнора Раҳимовнаро дар коргардонии Абдураҳим Қудусов ва муаллифии Валентина Малиновская пешниҳод намуданд ки он ба яке аз рақибони аслии дигар филмҳо табдил ёфт. дар муддати хеле кӯтоҳ достони муаллимаи мусиқиву шогирдони шуху беқарораш вирди забони тамоми мардумони ҷумҳуриҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ гардид. аммо то сари забонҳо шудан кор болои ин офарида хеле тӯл кашид. замони сабти ин филми дӯстдоштанӣ ки қисми зиёди мардуми кишвар бо дидани он ба воя расиданд бо иллати пайдо нашудани коргардон зери суол рафт. филмномаи навиштаи Валентина Малиновская дербоз коргардони худро пайдо карда натавонист, зеро ҳамаи коргардонҳо сари лоиҳаҳои ҷиддитар кор мекарданд ва мавзӯи хонандаҳои мактаб аслан ҳеҷ кадоми онҳоро ба ваҷд намеовард. миёни Тоҳир Собиров, Юнус Юсупов, Елизавета Кимёгар ва Анвар Тураев, Марворид Қосимова ва чанди дигар ки ҳамон шабу рӯз корашон дар Тоҷикфилм дар авҷ буд, барои амалӣ намудани ин идея Абдураҳим Қудусов даст боло кард ва тақдири ин филмро ба дӯши худ гирифт, зеро ӯ кӯдаконро ниҳоят дӯст медошт. кӯдако қатъи ранги кӯдак гап мезаданд, аммо кӯдако ҳамин хел мефаҳмиданд режиссёре ки чӣ мехоҳад, мақсадашон чӣ. ана ҳамин кӯдакро фаҳмонда метавонистанд ки аз образе ки бояд сохта истодааст баромада наравад. Абдурахим Кудусов был замечательным режиссером, очень внимательным, умным, добрым. Он так сумел найти общий язык с детьми, что когда я приходила на съемочную площадку, мне было очень легко. Дети буквально с полуслова понимали все, о чем просил их режиссер. чунин дӯстдориҳои коргардон сабаби худро дошт. пас аз ба дунё омадани фарзанди ягонааш ӯ бо кӯдакон зуд забон меёфт. аз ин рӯ кор бо бачаҳо дар таҳияи ин офарида барояш чандон мушкилӣ пеш наовард. ҳатто миёни дигар филмҳои офаридааш Салом Гулнора Раҳимовнаро зиёдтар дӯст медошт, зеро аз як су бачаҳо аз сӯи дигар ҳунармандони писандидааш. ӯ аз он меболид ки беҳтарин ҳунармандонро ба ҳам овард, хусусан ҳаҷвнигор ва ҳунарманди маҳбуб Убайдулло Раҷабовро. аммо дар аввал ҳунарманд бо баъзе сабабҳо даъвати ёвари коргардонро рад кард ва Абдураҳим Қудусов маҷбур шуд худаш ӯро ба кастинг биёрад. як мерем бебинем гуфт. баъд ман рафтам мана хеле азоб додам. ин тарафу он тарафу давидану гаштану асабониву хандаву хурсандиву хоб рафтану хистану ҳамин қадар вай кардан ки хулоса аз қалбир гузарондан мана. Ама медонам ки пробаҳо ҳамин 3-4 кадр мегиранд, крупни, средни, обши, тарзи гапзанӣ ҳамин қадри тамом, лекин бисёру бисёр сангиданд. баъд гуфтанд ташаккур, мо гуфтан худсавид ба нишон медиҳем. ана баъд мо зоро ки мо шумоя дар майдони наворгирӣ бинем. хеле вай кардам. хулас Убайдулло Раҷабов аз кастинг бо муваффақият гузашт, аммо замони сабти филм кор тамоман ранги дигар гирифт. дар ҳамон шабу рӯз Соҷида Ғуломова бо супориши роҳбарияти ҳамонвақтаи телевизиони Тоҷикистон ба таҳияи намоиши телевизионии эҷодкор шурӯъ намуд ва Убайдулло Раҷабовро барои иҷрои нақши асосӣ даъват кард. яъне ҳунармандро мебоист яку як бора дар ду лоиҳа нақшофарӣ намояд ки яке дар Душанбе ва дигаре дар Исфара сабт мешуданд. интихоб барои ӯ зиёд тӯл
накашид. Убайдулло Раҷабов қарор дод дар ҳарду баробар ҳунарнамоӣ бикунад. Аммо аҷибаш ин ки ӯ ин чизро аз Соҷида Ғуломова, коргардони намоиши телевизионӣ эҷодкор, пинҳон медошт, зеро медонист ки аз чунин қарор ӯро хуш намеояд. ман барои худам ҳамин мушкилия гирифтаму рафтам аэропорт, фаҳмидам рейси самолётам вақти як рӯз ба ду бор мепарид, мерафт, меомад, мерафт, меомад самолёт саҳару бегап. ва ман саҳарӣ мерафтам Исфара, рола бозӣ мекардам, самолёт меомад, динбора рафтан омада наштам, ман аллакай дар Душанбе мешудам, боқимондаи ман апаи Соҷидара дурӯғ мегуфтам ки репетитсиям соати 2 ё 3 ба тамом мешавад. Он тараф самолёт соати 2 ба парида меояд. Ман меомадам, ҳеҷ гап намегӯ, рӯзҳои офтобӣ аст вай мекунем. Ва ман инҷа ба ин рола боз дар натура сёмка мекардему, ҳамон ҷоя қариб 1 ҳафта кашидам ин сёмкаи мо. Мо ҳам 1 ҳафта ман ҳам Исфара мерафтам саҳар. аз он тараф баъди нимрӯзӣ бо омада хати апаи Соҷида кор мекардам. бо вуҷуди ҳамаи ин нисбат ба Убайдулло Раҷабов дар сабти филм беэҳтиромӣ зоҳир шуд. Пас аз анҷоми наворбардорӣ бо ҳунарманд хайрухушӣ хуб накарданд ки ин боиси нигаронии ӯ гардид. продюсер омад гуфт ҳамин хел шуда чӣ кор кунам ки ҳамаи ина аз паси ҳамаи буда наметавонам ман. Гуфтам иноҳо тарбия кардам дар кор буд. Гурӯҳа вақте ки интихоб мекунед бояд иноҳо тарбия кард. Манам роҳбари театр будам. Манам дастам хеле чиё меомад. Лекин ман хафа нашудаму фақат ҳамин ки гуфтам як бор ман худамро нишон диҳам ки минбаъд барои ино дарс шавад. интихоби ҳунарпешаи асосӣ яъне муаллима Гулнора Раҳимовна низ зиёд тӯл накашид. Коргардон барои иҷрои ин нақш ҳунарманди кашфкардаи худ Тамара Яндиеваро даъват намуд. яъне бори аввал ӯ ба синамои тоҷик бо филми «Агар дӯст дорӣ» ҳамин коргардон ворид шуд ва ба яке аз ҳунарпешаҳои дӯстдоштании ҳаводорони синамои миллӣ табдил ёфт. Аммо чун қоида ӯ низ бояд дар кастинг иштирок мекард. На роль Гульноры Рахимовны мне, конечно, пришлось проходить кастинг, потому что это была главная роль в фильме. Но это была третья уже работа моя на таджик-фильме. Первым фильмом был фильм Абдрахима Кудусова «Если любишь», потом еще одна «Ночь Шахерезады» Тахира Сабирова, и третий фильм был «Здравствуйте, Гульнора Рахимовна». Фильм я вспоминаю с большой нежностью, потому что работа с детьми, она просто никого не может оставить равнодушным. Мне было очень приятно работать в этой школе, учительницей музыки. Я все время вспоминаю город Исфара, потому что он на меня произвел неизгладимое впечатление. пас аз бозидани нақши муаллимаи мусиқӣ дар ин офарида шӯҳрати Тамара Яндиева боз ҳам бештар гардид. ба ҳунар ва истеъдоди ӯ на танҳо филмофарони ватанӣ балки синамогарони дигар ҷумҳуриҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ низ мароғ зоҳир намуданд. соли 1991 ӯ дар филми муштараки тайягарони иттиҳоди шӯравию Ҳиндустон бо номи «Шоҳзодаи сиёҳ аҷуба» якҷо бо ҳунармандони маъруфи ҳинд нақшофарӣ намуду бо ҳамин ба фаъолияти синамоияш нуқта гузошт. ӯ ба ҷои синамо хонаводаро интихоб кард, аммо солҳои 2000 ба соҳаи санъат рӯ овард ва имрӯз яке аз сарояндаҳои маҳбуби Россия ба шумор меравад. дар ҳоли ҳозир 3 албоми сурудҳояш пешниҳоди бинандаҳо гардонида шуданд. Тамара Яндиева 65 сол дорад, аммо намуди зоҳирияш қариб ки тағйир наёфтааст. Да и песен хороших, танцев хороших, к сожалению, не хватает. Поэтому каждый ваш приезд в наш колхоз – это праздник.
дар фарқ аз Тамара Яндиева ва Убайдулло Раҷабов барои иҷрои нақши раиси колхоз, ки онро Шодӣ Солеҳ иҷро менамояд, коргардон сараввал Маҳкам Ҳоҷиқуловро даъват намуд. лекин аз чӣ бошад, ки нақша тағйир ёфт? Аммо пас аз анҷоми сабти филм барои овоз додани нақши раис, коргардон боз Маҳкам Ҳоҷиқуловро даъват намуд. чунин қарори Абдураҳим Қудусов ҳатто то имрӯз барои худи Шодӣ Солеҳ муаммост. Пустяки, для хорошего дела не жалко. ман ҳаргиз мутлақо аз хотире ки он кас нақши мана чӣ овоз додан ҳалолашон буд, худо раҳматашон кунад. боз мегӯям ки ман он кас хеле эҳтиром мекардам, дӯст медоштам. духтарчаи он кас бачаҳои мана дарс додагӣ. вале шуморо агар даъват мекардам беҳтар. агар даъватам мекарданд ман мегӯям ки не беҳтар нею фарз кардем ман ҳам метонистам, чунки ҳамун нақша овоз дода ман ҳам метонистам. нафаҳмидам ё ки ҳамун шабу рӯз мумкин ман дар сафари ҳунарӣ будам. хаҷи ягон сабаб будагист. ёдор худа чӣ хел мехондӣ? шиносоии коргардони филм бо Сайрам Исоева ҳанӯз аз солҳои 60-уми асри гузашта шурӯъ шуда буд, замоне ки Қудусов ба ҳайси ҳунарманд дар театри Пушкин, ҳоло театри мусиқии масакавӣ ба номи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд кор мекард. пас аз ваъдаи оне ки ҳатман Сайрам Исоеваро ба ягон филмаш даъват мекунад, Абдураҳим Қудусов соли 1962 барои таҳсил дар риштаи коргардонии донишкадаи давлатии умумиттифоқии кинематография ба номи Герасимов сафар кард ва пас аз баргашт ва чанд соли фаъолият ваъдаи худро иҷро намуд. яъне ҳунарпешаро барои иҷрои нақш ба филми Агар дӯст дорӣ даъват намуд. пас аз 4 соли баромади ин филм боз лоиҳаи дигар ё худ филми Салом Гулнора Раҳимовна. Қудусов яку якбора бе ягон кастинг ба ҳунарпеша сценарияи филмро пешниҳод намуд. Вот так. И вақте ки ман я хондам сценарий, бисёр сценарий аҷоиб, нақша ба ман маъқул шуд. ин хел нақш ман бозӣ кардагим не. ман худам ки дар мактаби худам дарси суруда намегузаштам ва инҷо бархилофи муаллими математика, бархилофи значит муаллими суруд вайт гап мезанад, рафтор мекунад, намеписандад вая ва ҳамчун кадри ҷавон бахилӣ мекунад. гуфтам ки чаро ман ана ҳамон даври худамро бозӣ накунам, ки яъне ки даври худамро гуфтам ман чӣ дар назар дорам. ман дар деҳаи Пахтобод мактаби Кировро хатм кардагӣ, мактаби Киров рақами 1. варзиш ба дараҷаи олӣ буд, лекин мани хел суруд, умуман фарҳанг, санъат умуман аҳамият намедодам. ва ҳамин ҷавонӣ ба ёдам омад. ман гуфтам ки ҳатман ҳамон муаллимҳое ки ба ҳамин чиз аҳамият намедоданд, ана ҳамон муаллимҳоро ман ба экран бароварданам зарур ва шарт. барои ҷамъ кардани хонандаҳои мактаб, хусусан 4 нафари асосии онҳо Алишер, Рустам, Шоира ва Ҳамида низ лозим омад кастинг гузаронида шавад. ҳамаи ин ҳунармандони наврасро аз мактабҳои гуногуни шаҳри Душанбе интихоб намуданд. Нигина Раҳимова, иҷрокунандаи нақши Шоира, он вақт дар синфи 5-уми мактаби миёнаи умумии рақами 54-и шаҳри Душанбе таҳсил мекард ва ҳатто дар гӯшаи хаёлаш набуд ки ҳамон рӯз миёни ҳамсинфонаш маҳз ӯро барои иҷрои нақши сардори синф интихоб менамоянд. ҳатто пас аз гузаштани суратинтихоб ҳам боварияш намеомад. Впоследствии меня пригласили на фотопробу на киностудию. Затем фотографии были отправлены в Москву на утверждение. Позже позвонили мне и сказали, что я прошла фотопробы и на роль Шойры, старосты класса, и пригласили на кинопробы. Нам раздали роли, мы их выучили. Вот. И через некоторое время был снят небольшой сюжет. Это были кинопробы, которые впоследствии отправились в Москву на утверждение. Через некоторое время мне позвонили и сказали, что меня утвердили на роль старосты в фильме «Здравствуйте, Гульнара Рахимовна». Вы будете срывать урок, а я вас должна покрывать. дар фарқ аз қаҳрамонаш Нигина Раҳимова дар мактаби миёна боре сардори синф набуд. фақат ин имконият дар овони донишҷӯӣ барояш даст дод, замоне ки ӯ дар факултаи технология ва дизайни донишгоҳи технологии Тоҷикистон таҳсил мекард. В первом и втором я тетрадки в классе собирала. В третьем я была командиром звездочки, в четвертом меня назначили санитаркой, а теперь я староста.
нигина мегӯяд пас аз баромади филм на фақат дар мактаб балки дар ҷумҳурӣ машҳур шуд ва ҳар куҷо ки мерафт аз ӯву нақшаш гап мекушоданд. Для них было очень интересно это. Они много спрашивали, как это проходило. И каждому приходилось объяснять, разъяснять, то есть насколько это было здорово, насколько было. Они с интересом слушали, для них это было очень удивительно и интересно. иҷрои нақши шоира барои нигина ҳам оғоз ва ҳам анҷом гардид. ҳунарпеша самти дигари фаъолиятро интихоб кард ва имрӯз ӯ ба ҳайси мутахассиси маъмур оид ба кормандон дар ташкилоти байналмилалии кӯмаки мардуми Норвегия дар ҷумҳурии Тоҷикистон кор мекунад ва соҳиби 3 фарзанду хонаводаи солим аст. аммо бо вуҷуди гузашти 35 сол дар симои ӯ шинохтани шоира чандон мушкил нест. инро нигина аз касе пинҳон карда наметавонад. Куда бы я ни зашла, на меня смотрели, говорили: у вас такое знакомое лицо, мы где-то вас видели. То есть изменения, наверное, произошли, но образ остался. А так близкие, скажем, одноклассники, однокурсники, да, они знают об этом, знали. иҷрокунандаи нақши Рустам Ирбек Алиевро мо аз шаҳри Владикавкази Осетияи Шимолӣ пайдо кардем. имрӯз ӯ ба ҳайси ронандаи таксӣ кору фаъолият намуда соҳиби 2 фарзанд, як писар ва як духтар аст. Ирбек бори аввал ба соҳаи синемо бо иҷрои нақш дар филми Чашмаи гӯёи Марворид Қосимова ворид шуд. яъне аллакай ӯ дар ин самт таҷрибаи хуб дошт. лекин бо вуҷуди ин Қудусов ӯро низ аз кастинг гузаронида баъд аз чанде ба падараш занг зад. Он работал в ЦУМе гравером на первом этаже. Делал памятные надписи там на часах, на тарелках, на чайниках. В общем, гравер. Позвонили и попросили приехать нас на киностудию. Мы приехали. Там я впервые познакомился с Абдурахимом Кудусовым, режиссером этой кинокартины. Замечательный дядька, такой по-отечески добрый. Просто поговорил со мной, что мне нравится, как я учусь, кем бы хотел стать и так далее. И все, просто поговорили. Где-то сбоку камера меня снимала, фотографировали, снимали. Вроде бы и все. А где-то недели через 2 снова позвонили и сказали, что я утвержден на роли Рустама. И надо выезжать в Исфару на съемки. Надолго. Красивая музыка, правда? Да. Я ее уже слышу. Я тоже. дар фарқ аз дигар ҳунармандон барои пурратар ошно шудан бо фазои сабти филм Ирбегро якчанд моҳ қабл аз наворбардорӣ ба шаҳри Исфара бурданд. барои ақиб намондан аз дарс ӯро ба мактаб супориданд. то оғози наворбардорӣ бошад, Ирбег аллакай дӯстони зиёд пайдо карда буд ва ҳатто ҳамсинфони муваққатиаш ифтихор мекарданд ки онҳо ҳам дарси актёр доранд. Это была не та школа, где мы снимали фильм, а рядом другая, там где-то в центре, не помню какой номер школы, но я учился там. Сдружился со своим классом, все были приятно удивлены, что я там актер, снимаюсь в кино. И часто приходили, между прочим, на нашу съемочную площадку, в соседнюю школу, где мы снимали. Наблюдали, радовались, смотрели, как снимается кино. пас аз филми Салом Гулнора Раҳимовна, Маргарита Қосимова боз Ирбек Алиевро барои иҷрои нақши Бақо ба филми Изи динозавр куҷо мебарад даъват намуд. филми мазкур дар фаъолияти синамоии ин писарбачаи пуршӯру шавқ нуқта гузошт. бо ҳамин хонаводаи онҳо солҳои 90 ба Россия кӯч бастанд ва Ирбек барои расидан ба орзуҳои хеш соли 1992 ба факултаи актёрӣ дохил шуд. аммо пас аз 6 моҳи таҳсил онро тарк намуд ва билохира касби заминшиносиро ба худ ихтисос дод. аммо ахиран бо сабабҳои иқтисодӣ ба мусофиркашонӣ машғул аст. иловатан гоҳо ба дуретгарӣ низ машғул мешавад.
Ирбек аз фурсати муносиб истифода бурда мехоҳад саломи худро ба дӯстон ва наздиконаш бирасонад. Хочу передать привет 112-му микрорайону и нашей школе 88-й, где я учился. Ребята, я вас всех помню, со многими даже общаюсь еще. Всем привет, всем спасибо, что вы были со мной. Ты что там делаешь? Немедленно спускайся, Алишер! ҷустуҷӯи гурӯҳи эҷодии мо барои пайдо намудани Бахтиёр Фидоев бенатиҷа баромад. мутаассифона касе аз ҳунармандони филм атрофи ӯву хонаводааш чизе намедонанд. Фақат ҳамин ки оилаи онҳо низ ба Россия кӯч баставу Бахтиёр барои ҳамешагӣ синамои тоҷикро тарк намуд. зери аксҳои ӯ дар сомонаҳои интернетӣ садҳо савол беҷавоб мондаанд. мухлисон аз давлатҳои гуногун дар куҷо буданд ва ба чӣ кор машғул шудани ӯро донистан мехоҳанд. фақат як ишорае ҳаст ки онро ҳоҷи Мурод номнафаре аз Москва навиштааст. ӯ мегӯяд: ба фикрам Бахтиёр дар Москва зиндагӣ карда ба ҳайси ҳуқуқшинос фаъолият мекунад. Теперь я уже окончательно решил. Я буду каскадером. А я, наверное, буду химиком. Химиком это хорошо. Намешал в кубик того, сего, спичкой поджег. Ух, да! Но каскадером быть лучше. ин орзу танҳо дар лентаи кино монд. ҳатто нақшофарӣ дар филмҳои Муки Хурдакак, Асрори оилавӣ ва Салом Гулнора Раҳимовна натавонистанд ӯро ба соҳаи синемо пайванд кунанд. аммо касе ӯро ҳаргиз фаромӯш намекунад. писарбачаи шуху беқарор бо чашмони калон ва истеъдоди волои ҳунарварӣ барои ҳамешагӣ дар қалби бинандаҳои синамои тоҷик ҷо гирифт. умедворем ин филмро Бахтиёр Фидоев тамошо мекунад ва ҳатман ба мо ҷавоб медиҳад ё ҳадди ақал наздиконаш аз худ дарак медиҳанд. Если хотите, надерите мне уши. С удовольствием надеру. Но потом. Ладно? Только никому не говорите. ҳунарпешаи дигар ин филм аниқтараш Ҳамидаро мо аз шаҳри Москва пайдо кардем. имрӯз Наргиз Тахте муқими шаҳри Москва буда ба ҳайси мутахассиси пӯсти рӯй дар яке аз беморхонаҳои ин шаҳр кору фаъолият менамояд. Съемки в фильме «Здравствуйте, Гульнара Рахимовна» были моим единственным актерским опытом. Потом я закончила школу, поступила в Таджикский государственный медицинский университет имени Абу Али бен Сино на факультет лечебное дело и по сей день остаюсь в медицине. У меня супруг, 2 замечательных детей. И я всегда с большим теплом вспоминаю те съемочные дни. Наргиз духтари наворбардор ва аксбардори машҳури ҷумҳурӣ Заур Дахте буда ӯ низ мисли дигар ҳунармандони навраси филм Гулчин интихоб шудааст. он вақт Наргиз Дахте дар синфи 7-ум таҳсил мекард ва интихоб шудани худро тасодуф ё тӯҳфаи тақдир медонад. Как-то раз к нам пришла съемочная группа в школу и проводились фотопробы среди девочек 7 класса. Я прошла эти фотопробы, и меня пригласили уже потом на кинопробы. Был небольшой эпизод, который снимался крупным планом, и надо было проговаривать некий текст. И, конечно, это было очень волнительно, потому что начинают мешать тебе собственные руки, где-то ты концентрируешься на тексте и, соответственно, можешь его забыть, поэтому надо было как-то собраться и пройти вот это вот испытание. Поэтому я прошла видеопробы, и меня уже пригласили на съемки фильма. бо иҷрои нақши дугонаи сардори синф ё худ Ҳамида, кӯдаки Наргиз Тахте барои ҳамешагӣ дар экрани синемо боқӣ монд. ҳунарпеша дар зиндагии воқеӣ роҳи дигарро интихоб кард ва имрӯз бо аҳли хонавода зиндагии хубу хушро пушти сар менамояд. пас аз интихоб шудани ҳамаи ҳунармандон гурӯҳи эҷодию техникии филм моҳи апрели соли 1985 ба шаҳри Исфара сафар карданд. интихоб шудани ин мавзеъ барои сабти офаридаи мазкур сабаб дошт. Абдураҳим Қудусов мехост ба воситаи филмҳо табиати зодгоҳашро дар лентаи кино сабт намояд. илова бар ин ҳамон вақт тамоми кинематографистон ба ин шаҳри синамоӣ таваҷҷӯҳи хоса доштанд, зеро табиати дилфиреб, кӯҳҳои рангоранг ва меваҳои шаҳдбори ин гӯшаи биҳиштии ватан касро бетафовут гузошта наметавонист. мо ҳам барои пайдо кардани дигар ҳунармандон бо зид аз маконҳои сабти филм ва ифшои дигар сиру асрори офаридаи мазкур роҳ гирифтем ҷониби шаҳри Исфара то худро дар дунёи офаридаи Абдураҳим Қудусов эҳсос намоем.
абдураҳим қудусов исфараро мисли панҷ панҷааш медонист. аз ин рӯ барои сабти филмаш ӯ беҳтарин маконҳои ин шаҳрро интихоб кард, аз ҷумла яке аз мактабҳои дар ҳамон вақт машҳур ва калонтарин, аниқтараш муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 12 ба номи Юлчибой Байзоқовро, зеро мувофиқи хати сюжа 70% воқеаҳои достон дар мактаб сурат мегиранд. Наша школа по всем показателям одна из лучших в районе. Но если мои ученики не знают урок, значит вы плохо их учите. дар филм чандин маротиба ишора мешавад ки ин аз ҳама мактаби пешқадамтарин ва намунавӣ дар ҳамон давр аст. ин суханҳо ҳақиқат доранд. воқеан ҳам мактаби рақами 12 дар ҳамон давр аз ҳама мактаби пешқадамтарин ва ҳатто калонтарин дар шаҳри Исфара буд. ҳатто то имрӯз ҳам он мавқеи худро гум накардааст. ҳарчанд мактаб ба номи Юлчибой Байзоқов аст, аммо бо гузашти 35 сол, яъне пас аз баромадани ин филм, мардум бештар онро бо номи мактаби Гулнора Раҳимовна мешиносанд. ҳамин аз қувваи пурэҷози синамо ва бо шарофати филми Салом Гулнора Раҳимова насли он вақта, яъне насли 80-думе ки дар ин мактаб таҳсил мекарданд, ҷавонии хешро ҳамеша бо намоиш додани ин филм дар экрани кино мебинанд ва ба ёди рӯзҳои хуби зиндагӣ бармегарданд. пас аз муайян шудани мактаб, филмофарон барои пур кардани синфи муаллимаи мусиқӣ миёни хонандаҳои синфҳои 56 кастинг эълон карда беҳтаринҳоро ба воситаи озмун интихоб намуданд ки Бахтиёр Темирҷонов ва Дилшод Мамадов аз зумраи онҳоянд. Номбурдаҳо мегӯянд, пас аз бозидани нақш дар ин филм ҳаёти онҳо ба куллӣ тағйир ёфт. یادت اگر باشه همیشه چی بود پیانی نبود تو همچه میشتی شما یکم آدم میشتی ما من جواب میشتی همین خیلی میشتی بعدی که همین فیلم برآمد ما یک ستاره همین چی بودیم مکتب 12 ستاره اسفره بودیم خیلی هر جا میدیدن شما همون فیلم به اشتراک کردگی ها ما همون فیلم به اشتراک کردگی همین فخر میکردیم افتخار میکردیم بعدی که فیلم آماده شد ما همه کسا جمع کردن کینوتئاتری همون مبارک قدم بود همونجا به ماندن یک بار فیلم پوره نشان دادن من لیکن همونجا خیال کردم که چی میکنن فامیلیای ما مینویسن لیکن ننوشتگی اونجا فامیلی ما бахтиёр дар зиндагии воқеӣ самти дигари фаъолиятро интихоб кард. имрӯз ӯ ба ҳайси иқтисодчӣ дар шаҳри Исфара кору фаъолият менамояд. аммо бо вуҷуди ҳамаи ин пайдо кардани ҳамон писарбачаи шуху беқарор дар замири ӯ чандон мушкил нест. бахтиёр аз тақдир миннатдор аст ки ин имкониятро барояш раво дид ва ӯ тавонист ҷавонии худро дар экран нигоҳ дорад. аммо ӯ мегӯяд, агар он солҳо дубора такрор шаванд, ба дигар нав нақшофарӣ хоҳад кард, зеро баъзе ҳолатҳо барояш писанд нестанд. همجا یک لحظه هست که علیشیر بالی درخت میبروه ما با گفتن که یک همین خیلی ویراژن لیتسا میگه خیلی کنی که گویا که شما یک ترس هست هراس هست انا حضور میغلطد همین من پیشی درخت موندگی من میگم همجا من بازی کردگیم همین لیکن معقول نیست. من میگم که اونجا یک لب گزیدن در کار بود یا یکون چی کردن حسی ترس نشون همین خیلی ایستادگی Доброе утро. Здравствуйте. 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 Здравствуйте, Гульнара Рахимовна. هر دفعه که همین فیلم سلام گلنار رحیمовна میمونن از تلویزیون من با البته دوست سه زنگ میشه بختیار دیدی فیلمی ما نشان داده سیان یا اینکه همین وا میخرن شب فیلمی شما نشان داده بودن وطن وطن سیریشتی من بقا و سرنوشتی من زمینی زرد و هیشتی من بهیشتی من
имрӯз нафаре нест ки суруди ватани Дилшод Мамадовро гӯш накарда бошад, аммо на ҳама медонанд ки ӯ ҳамон писарбачаи ҷингиламӯи филм аст. интихоби Дилшод барои иҷрои ин нақш муваффақияти коргардон гардид, зеро ӯ дар хонаводаи санъаткор ба воя мерасид ва аз уҳдаи навохтани пианинаву дигар асбобҳои мусиқӣ ба хубӣ баромада метавонист. маҳз ҳамин қобилият ӯро яке аз қаҳрамонҳои асосии синфи Гулнора Раҳимовна гардонид. Баъд кастинг шуд, баъд ки ягон чи навохта метавонад гуфтадан ки ман гуфтам кани чи навохта метавонӣ ҳама чи гуфтам уже синфҳои тайёр кард ям пианиноҳои мондагӣ баъд сони инҷа навозима кард бадам кадр наминаме баъд ба навор мегирем гуфтам баъд унҷа ман фақат чизи мактабӣ намепуштам де ман ҳофиз мешавам артист мешавам то фақат сафед ё фарқ кардам истодам ба либос ки ман мактаби қатори мактабӣ накунам با هر یک اشکی چشمانه دلم میگیرد با آن شب‌های بیخوابی دلم میگیرد. дар ҳоли ҳозир Дилшод Мамадов дар қасри фарҳанги шаҳри Исфара кору фаъолият намуда яке аз ватансароҳои маҳбуби кишвар ба ҳисоб меравад. ҳатто ба ҳунар ва истеъдоди ӯ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳ карданд. бародари азиз Дилшод Мамадов, вазири фарҳанг ва раиси кумитаи телевизиони ҷумҳурира супориш додам ва як шаби эҷодии худатона ба навор мегиранд дар рӯзҳои наздик ба воситаи телевизион вай. саломат бошед. وطن وطن سرشتی من بقا و سرنوشتی من زمینی زرد و هشتی من بهشتی من وطن وطن سرشتی من بقا و سرنوشتی من زمینی زرد و هشتی من این گیم بر این سرود شدگی خیال میکنم وقتی که من سرود سر شد راست استم هیکل بر این گوش کنم انا همین خیل دل آدم با یک معجزه بر این میدارد این چیزو غرور پیدا میکند آدم انا میخیل انا منو از همون فیلم یاد گرفتم موزیکه сабти филм барои бачаҳо хеле хотирмон буд, хусусан ана ин саҳна. пас аз гузашти 35 сол онҳо қарор доданд дубора пушти пианино нишинанд ва ёде аз он аём намоянд. جوانی همین بازار زدگی بدیم همین ضربه بعد زوک رژیسور گفت که او بچه بیاد ساز زده است اویسته ارزان بعد با اویسته ارزانم که گفت که با ساز زده است آوازی و بسیار بلند дарёдат ҳаст аввал чанд мусиқӣ задем мусиқии ҳиндӣ ҳам задем ин ҳам задем баъд онҳо ҳаминро қабул карданд алишер инҷа ишта буд тоқиқи пиғамбахтиёр дар кино алишер баъд вай гуфтанд ки абдураҳим қудусов режиссёр якум муаллимаи ту мебинӣ баъд хабар метӣ баъд вай медаромад ман хеле хабар медодам вай хеле нигоҳ кард хеле чиз буд баъд ман ба гуфтанд ки мезани баъд вақти рафт ба стула афтонда мери баъд мо бозӣ кардем баъд муаллима омадан гуфтанд ки мо стула ғартонда рафтем ҳама вақтҳои ҷавонӣ
اول موسیقی هندی بود جیمی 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 جیم Сейчас ты смертельный трюк. дар филм саҳнаҳои хатарнок низ кам нестанд, хусусан саҳнаи ба болои дарахт баромадани Бахтиёр Фидоев. ҳарчанд тайягарон барои сабти ин ҳолат чандон розӣ набуданд, аммо Бахтиёр онҳоро бовар кунонид, ки ӯ аз уҳдаи ин кор ба хубӣ баромада метавонад. Ничего не пойдет. Ой, смотрите, сейчас оно пойдет. бахтиёр худаш ку бачаи шӯх буд ва вай ҳақиқатан ҳам буромад болои ин дарахт. ягон кас нагуфтааст ки вай ба ҳаминҷо мебуроӣ. вай мумкин буд аз поён як шохи дигар ба сабт кардан, лекин гуфт ки ман мебурам ҳаминҷо. вақт маҷбур хош давида буромад. Окно у директора открыто. Ну и что? Что? чунин як саҳнаи дигар баромадани Бахтиёр бо новадон ба отоқи директори мактаб ва афтидани ӯ аз он ҷо буд. зимни суҳбат бо Дилшод ва ҳамноми Бахтиёр бароямон маълум гашт, ки асли қисса тамоман дигар будааст. Отоқи директор якум этаж ба, лекин вай ами нишон додагиам ки гӯё ки вай дуюм этаж биромадаги аст. дуюм ошёна биромадаги аст. вай ами падакони чӣ ба тахмон ба мебирояд. بعد همی کامرا هم نگاه کردیم که کامرا پورا همی زمین به ایستادگی زمین به ایستادگی و هم ایتا گرفتگی و همی انا اینجا بود بعد همی و انا همین عیناً همین وایده انا همین آبفوردا انا اینجا میبرویا انا اینجا میبرویا انا اینجا گرفتگی بود هم خیلی کامرا زمین با وای خیلی اینجا بالانس رو توازن میکنه با امینه نشان میده و یهتاش میجوبونه برآورده موندگی بعد میشه میغلطد و خیلی علاقه زمین به خوراکتگی ای دو میتاش گرفتگی گویا که ای دو میتاش غلطیدگی بود Алишер! Да? Да, заходите. Карим Пулатович, можно? Гульнара Рахимовна, заходите. Простите, я хочу... Я уже все знаю. Садитесь. Мне Шойра Мансурова обо всем доложила. Знаете, она очень такая боевая девчушка. Да-да. Прямо готовый руководитель коллектива. Правда, ей еще не хватает этого умения поставить себя. Но это дело наживное. дар ҷараёни таҳияи филм масъулин ба шиштухез ва хурду хӯроки бачаҳо хоса қаҳрамонҳои асосӣ диққати аввалин дараҷа медоданд, зеро дар ҳолати ягон нобарорӣ сабти лоиҳа метавонист ки ба таъхир рафтад. аз ин рӯ тамоми амалу ҳаракатҳои онҳо таҳти назорат буд. Это традиционно. Дети есть дети. бо гузашти солҳои зиёд ва қомат афрохтани хонаҳои истиқоматӣ дар атрофи мактаб макони сабти аксар саҳнаҳои филм нобуд шуданд. аммо агар аз толибаи якумхон ҳам синфи Гулнора Раҳимовнаро пурсон шавед, ҳатман онро бароятон нишон медиҳад. мо низ барои дидани ин синф якҷо бо директори мактаб ба он ворид шудем.
همین صنفی گلناره رحیمовنا خوش آمدید به این صنف. این صنف خانه رقم 17 با نام صنفی گلناره رحیمовна مشهور است. سال 1986 وقتی که همین فیلم را به نوار گرفتن در همین صنف خانه همون خواننده های صنف 5 را به نوار جمع آورده به نوار گرفتند. بچه‌ها در اینجا بازی کردند. آن وقت دیرکتوری مکتب محمودوف زین‌الدین بودند. افسوس که آنها حاضر در قید حیات نیستیم. حاضرین کتابخانه است. اینجا رو ما با تالاری کتابخانه، خود کتابخانه نه، تالاری کتابخانه تبدیل دادگی برای اینکه خواننده ها خیلی بسیار هستند برای با آزمون ها اشتراک کردن و به واسطه از کتاب ها بهره ور شدن به اینجا آوردیم. Приготовились? با فکرم همون وقت برای نواربرداری فیلم آن را آورده بعد گرفته رفتن که در جهت نیست نداریم. با وجود سپری شدن سالهای زیاد تمریننده و تاکنون این مکتب و شهر اسفره را یاد دارد. حتی امروز او آماده است که با دعوت کارگردان ها دوباره به تاجیک فیلم برگردد. Вот вы улыбаетесь, а мне плакать хочется. С любовью и нежностью я вспоминаю свою роль в фильме «Здравствуйте, Гульнара Рахимовна». Мне просто не забыть и Сфару, и ту школу. Это замечательный эпизод с котом, который у меня выпрыгнул с пианино. Я просто хочу сказать, что этот фильм навсегда остался в моем сердце. Головы выше. Плечи расправили. И... ҷо кардани гурба даруни пианино ва тарсонидани муаллима аз ҳама саҳнаи шавқовар ва дӯстдоштании филм аст. Коргардон аз бачаҳо хоҳиш намуд ки барои сабти ин саҳна бо худ гурба биёранд. ҳама яктаи овард зардашро гирифта интихоб кардан ва гирехт дуюмшам гирехт баъд рафта 30 сум буд чанд сум рафта аз моҳалла пиразанҳои гулбашона вай кара харида фаҳмонда 3 та гулба дар линча андохта гирон омада будем ҳар сешам гирехта рафт. бечора оператор ҳами боло баъде ки чӣ шуд ҳами гурбаи ҳама давудтоз қап исусу ки яке ҳами хел чашмам ғалтид ки бечора оператор ҳами боли парта буромдаги бояд ки ҳамн саҳнара сабт кунад. Не плачь, ну что случилось? Кошка, она со испугу чуть не умерла. Кошку действительно спрятали в пианино. Стали стучать по клавишам, и когда помощник режиссера достал животное из пианино, она была очень напугана. У нее были круглые глаза, и никаких эмоций, кроме сострадания и сопереживания, сочувствия, это не вызывало. Поэтому данный вот сюжет было несложно отыграть ввиду того, что наш режиссер Абдураим Кудусов, он смог сделать такую предподготовку нас к съемке этого сюжета. Да, нехорошо получилось. гулнора ортиқова номсокини маҳаллӣ низ барои иҷрои нақш дар ин филм интихоб шуда буд. ҳарчанд пайваста дар тамринҳо иштирок менамуд, аммо ҳамон рӯз, яъне рӯзи сабти филм ба мактаб рафта натавонист. ҳар боре ки вай киное ки Салом Гулнора Рахимовнаро мебинам, ҷавонӣ ва ҳам ёдам мебиёрад ки ҳамсинфам мебинам дар он ҷо ки пушаймо мехӯрам ки чаро ман дар ҳамон ҷо иштирок накардам. چی شد که من در همون وقت نرفتم، یعنی در سبت اساسی فیلم رفته نتوانستم. در شهر اسفره گوشه دیگری هم هست که از ثبت فیلم در این مکان گواهی می‌دهد. این نوشتجات را یاد دارید؟ این همان مکان است که اتوبوس از اینجا گذشته جانب شهر روان می‌شود. аксар саҳнаҳои дигари нофарида дар осоишгоҳи Зумрад наворбардорӣ шуданд, хусусан саҳнаи аввали филм, яъне рақси ансамбли Зебо. ин порчаро дар пасманзари чойхонаи ҳамон вақт овозадори Сино сабт намуданд.
чойхонаи сино намунаи олии санъати меъмории халқи тоҷик аст ки аз ҷониби устоҳои маҳаллӣ бо сабку услуби миллӣ сохта шудааст. ҳарчанд ки имрӯз он кор намекунад, аммо замони сабти филм аз ҳама чойхонаи маъруфтарин ва сертаваҷҷӯҳтарин на фақат дар ҳудуди осоишгоҳи Зумрад, балки дар тамоми шаҳри Исфара ва ҳатто вилояти Суғд эътироф мегардид. Аз ин рӯ коргардони филм Абдураҳим Қудусов қарор дод ки саҳнаи аввали филмаш, яъне рақси ансамбли Лоларо маҳз дар ҳамин ҷо сабт намояд. аммо имрӯз аз майдони он рақс дараке нест. Дар ҷои ин майдони рақс ки дар тарафи дасти рости муайяни ҳол қарор дорад, инҷо амфитеатр бунёд гардида истодааст. Ва иловатан як чизро бояд фаромӯш накард ки дӯстони азиз, ин ҳамон чойхонаест ки дар пули милли 50 сомона тасвир ёфтааст. Интересно, что им от меня понадобилось. Но мы здесь долго не задержимся. У нас совещание. Я помню. Выпьем чайку и сразу же поедем. Здравствуйте, дорогие мои. Здравствуйте. Здравствуйте, уважаемые. Рады тебя видеть. Присаживайся. Спасибо. дар ин ҷо яке аз саҳнаҳои дигари филм ҳам наборбардорӣ шудааст. аниқтараш саҳнаи ба беморхона овардани қаҳрамони асосии филм. Герой, садись в машину. Я сам дойду. Карим Булатович, не Садись, беспокойтесь. садись. Я сама провожу его до дома. Ну ладно. дар филм нишон медиҳанд ки вақти афтидан ва шикастани дасти сангин ӯро ба беморхона меоранд, яъне ба ана ҳамин макон. аммо дар асл ин ҷо на беморхона, балки бинои рақами 1 осоишгоҳи Зумрад аст. коргардон ин саҳнаро на дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара, балки дар ин осоишгоҳ сабт намуд ва сабаб ҳам барои ҳамаи мо маълум аст, чунки ӯ мехост ки дар пасманзари қаҳрамонҳои филмаш ӯ маконҳои воқеиро нишон бидиҳад. яъне дар филм ягон декоратсия сохта нест, танҳо манзараҳои табиӣ ва воқеии Тоҷикистони бииштосо. пайдо кардани хонаи бибию бобои Гулнора Раҳимовна барои гурӯҳи эҷодии мо чандон мушкилӣ пеш наовард, зеро хушбахтона Дилшод Мамадов соҳиби ин ҳавлиро ба хубӣ мешинохтааст. ин ҳавли Ғаниҷон Сангинов ном сокини маҳаллӣ аст ки дар ҳамон вақт хонае аз ҳама зебо ба ҳисоб мерафт. аз он вақтҳо ин ҷониб хеле дигаргунӣ дар ин хона мушоҳида карда мешавад, вале баъзе ҷузъиётҳое ҳастанд ки аз сабти филм дар ин макон воқеан ҳам гувоҳӣ медиҳанд. аз ҷумла мана ин кат дар сабти филм дарҳо ана он тараф гузошта шуда буд, вале бубинед ки 35 сол ин ҷониб ин кат дар хизмати мардум аст ва ба соҳибони хона хизмат мекунад. як ҷузъиёти дигар ҳам ҳаст, ана ин дарахти зардолу аз ҳамон филм боқӣ мондааст. мана айни замон шумо дар навор онро мебинед. дар ҳавлӣ таъмир рафта истодааст. эҳтимол ки агар мо каме дигар дер мекардем, шояд ки ин ҷузъиётҳои муҳими филм, масалан кату дарахту баъзе чизҳои дигарро аз даст медодем. ва боз як нуқтаи бисёр муҳим, як ҷузъиёти дигаре ҳам ҳаст ки то имрӯз аз сабти филм ки бетағйир боқӣ мондааст. айни замон назиён меравем. ана ин ҳамон дегдонест ки қаҳрамонҳои филм дар он нон мепазанд. ҳарчанд ки чандин маротиба худи дегдонро иваз карданд, аммо ба қавли худи соҳибони хона ҷояш маҳз дар ҳамин ҷост, яъне ҷояш аз ҳамон вақт то ин ҷониб умуман тағйир наёфтааст. аъзои хонаводаи Сангинов аз он меболанд ки тайягарон барои сабти филм маҳз ҳавлии онҳоро интихоб карданд ва бо намоиши нофарида тавассути телевизион гузаштагони худро пеши хотир меоранд. ҳатто сабти барномаи мо ба зодрӯзи модари марҳуми хонавода рост омад. ташаккур ба ҳамаи синемаи тоҷик ки имрӯз ба ҳамаи хонадони мо ташриф оварда ва ҳамин чӣ гӯям, имрӯз ки худаш ёдбуди очаам аст, имрӯз худаш ҳам бо гирия мана гурӯҳгир кардааст. имрӯз ман бисёр ҳам хурсанд ҳастам, аз шумоҳо ташаккур миннатдор ҳастам ки ташриф овардитам ва ин чизро зинда кардитам. Да ничего, он убежал.
барои иҷрои нақши бобои муаллима коргардони филм ҳунарманди маъруфи ӯзбекистон Саъди Табибуллоевро даъват намуд. нақши ҳамсари ӯро бошад ҳунарманди машҳури синамои тоҷик Мушаррафа Қосимова иҷро намудааст. ҳарчанд ҳарду нақшҳои эпизодӣ ҳастанд, аммо дар хатти сюжа аҳамияти аввалин дараҷа доранд. Мы гуляли Рахимовне. Нету Гульноры. Уехала ваша учительница. Как уехала? Уехала? Да. А куда? Домой уехала. Насовсем. Побежали на перерез. рафти наворбардорӣ саҳнаҳои мошинронӣ барои Шодӣ Солеҳ ва Убайдулло Раҷабов чандон осон набуданд, зеро ҳунармандони мо ҳамон вақт аз уҳдаи рондани мошин баромада наметавонистанд. лозим омад дар аксар ҳолатҳо аз дублёр истифода намоянд. Ну вот и все. вақте ки ҳам писарбача аз тиреза меафтад, аз лӯлаи оба қапида меафтад, ҳамунҷа ман бояд дар мошин вай савор шуда касалхона бояд меовардам, аммо ман мошин ҳай карда наметонистам. ана чӣ кор кунем намедонам. баъд як одама хай шинондан, паси сарош мӯи саршо сафед кардан, пиҷаки мана пӯшондан, як ними китфаш камтар менамояд. аммо худам қафо ба иштагиам. ҳамин хел ҳамунҷаро вай кардану гуфтан агар ҳамин ҳай карда метонистед як дусе плани хушрӯи дигар дар мошин ҳай мегирифтем. ман гуфтам хай мумкин аст ин кора кардан, лекин гуфтам не хай намекунем, дурӯғ мешавад, намекунем ин кора накардам. ин камбудии ман буд, яъне ки актёр бояд мошин ҳай карда тавонад. асп мутаассифона ман на асп ҳай карда метавонам, на мошин ронда метавонам. А больше ничего не надо? барои сабти саҳнаҳои мошинронӣ раиси колхоз тайягарон автомобили яке аз тоҷирони ҳамонвақтаи шаҳри Исфараро ба иҷора гирифтанд, аммо бо иллати ронда натавонистани мошин Шодӣ Солеҳ қариб онро ба садама дучор мекард. бо як устод ёфтам, ман як дусе рӯз ёд дод унҷа, як бор дига дар ҳамон як лаҳзааш ҳастам унҷа аз мебиям, баъд яке мошин ҳамон чиз ман чиз дар сари чамбарак ҳамин як гардиш мекунад мошин, ҳамонҷа қариб ки мошина чапа мекардам, дар ҳамон ғор мерафтам. ғор не як ҳамин чуқри чандон ха як 2-3 метра буд бо вуҷуд. баъд сари канал баромадаро меистодем. ҳамин як дубл гузаштем омадем, бо дуюм дубл дар сеюмаш буд ки ҳам як намедонам чӣ хел шуд. ҳамин худо раҳми моя хурд, ҳам раҳми Қудусов, ҳам раҳми моя. имрӯз коргардон ин филми беҳамто Абдураҳим Қудусов дар қайди ҳаёт нест, аммо барои поси эҳтиром ва хизматҳои арзандааш ҳангоми ба шаҳри Исфара рафтан мо қарор додем аз ҳолу аҳволи шарики зиндагиаш, собиқ арғушгари хушхироми ансамбли овозадори Лола Гавҳар Мирҷумаева бохабар шавем. он вақт бо иллати беморӣ муаллима дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара бистарӣ буданд, аммо ба эҳтироми ҳаводорони азизаш розӣ шуд барои суҳбат бо мо вақт ҷудо кунад. зимни суҳбат ба мо маълум гардид ки вохӯрии онҳо солҳои 60 сурат гирифт, замоне ки ҳарду барои кор ба театри Пушкин ҳоло Камоли Хуҷандӣ ба кор даромаданд. Саддиб, илтимос, ман ҳатман бояд ба шаҳр дароям. Дермонди боз пул супурдан ҳам намехоҳӣ. Абдураҳим Қудусов аслан ба дунёи синамо ҳамчун ҳунарманд ворид шуд ва дар филмҳои Марги Судхур, Чашмаи гӯё ва Дом барои шағолон нақшҳои хубу хотирмон иҷро намудааст. дар зиндагии воқеӣ низ ӯ мисли нақшҳову филмҳои офаридааш самимӣ ва хоксор буд. тамоми дӯстон аз ӯ ба некӣ ёд меоранд. ту ба ман маъқул шудӣ. тамоми Исфараро, халқи Исфараро ҷалб кард ба сёмка. ва вақте ки ба театр муроҷиат кард, азбаски вай дар ин театр кор кардагӣ буд, қариб ки тамоми аҳли санъатро ҷавоб доданд то ки Қудусовро дастгирӣ кунанд. барои чӣ? барои он ки вай бисёр инсони заминӣ, инсони хоксор, инсони иҷрокунанда, инсони бисёр ҳалим. ман чунин таҳиягаро надидам. аз кадом ҷиҳат? аз ҷиҳате ки нисбати санъаткор рафтору гуфтори вай. ва чӣ хел ки ҳозир шумо маро гӯш карда истодед, вай аними хел гап занам, аними хел гӯш мекард. ва баъзан фикр мекардам ки ман дуруст гуфта истодам ё нодуруст гуфта истодам.
و ملکی سیرم تو همین چیزا حس کردی انمی خیلی بازی کن من به تو باور میکنم. аммо тақдир чунин шахсияти ҳалиму меҳрубонро гирифтори ноадолатиҳои хеш кард. соли 2008 коргардон якбора ба бемории сактаи майна гирифтор шуда қобилияти роҳравии худро аз даст дод. 7 сол имрӯз аз сабти филм наздики 14 сол аз сипарӣ мешавад, аммо дар ҳар намоиш тавассути телевизион офаридаи мазкур бинандаҳои нав пайдо мекунад. сабаби чунин муваффақият на танҳо нақшофарии олӣ, интихоби ҳунармандони машҳури давр ва дигар омилҳо, балки оҳангҳои ҷаззоби он низ арзёбӣ мегардад. абдураҳим қудусов миёни бастакорҳои ҳамон вақт сертараддуд Қудратулло Ҳикматовро интихоб кард. оҳангсоз якбора чандин намунаи мусиқиро мувофиқи хати сюжа эҷод намуд. агар шумо аҳамият дода бошед, як лейтмотиви асосӣ аст. Дарарарарам, дарарарарам, дарарам, дарарарарам, дарарарарам, дарарарарам. ин зиндагиро нишон медиҳад. ин муҳаббат нисбати образи муаллимаи мусиқӣ. як духтари шаҳрие ки вайро ба баъди мактаби олии мусиқӣ ба як деҳот мефиристанд. дар онҷа дар ин деҳот вай ягон чӣ надорад, ягон кас ягон имконият надорад. вайро ҳатто не директори мактаб, не раиси колхоз ягон ёрдамам намекунанд, писандам намекунанд. ҳатто муаллимои дигар фанҳо онҳо фикр мекарданд ки мусиқӣ чӣ ҳаст, асос инҷа дигар предметҳо ҳаст. пас аз эҷод шудани мусиқӣ барои иҷро онро ба оркестри госкинои собиқ иттиҳоди шӯравӣ пешниҳод намуданд. иловатан дар филм оҳангҳо аз бастакорони маъруфи ҷаҳонӣ Чайковский ва Бетховен низ истифода шуданд. Ребята, вы слушали музыку Петра Ильича Чайковского к балету «Лебединое озеро». дар баробари ин Қудратулло Ҳикматов аз оҳангҳои халқӣ низ истифода кардааст, хусусан дар саҳнае ки муаллима шогирдонро ба табиат мебарад. бо дастгирӣ ва пешниҳоди бастакор Қудратулло Ҳикматов оҳанги асосии ин филм бо номи «Ёдбуд» ба феҳристи барномаҳои таълимии мактабҳои мусиқӣ, хусусан Консерваторияи Миллии Тоҷикистон ба номи Талабхуҷа Саторов, Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода ва дигар макотиби мусиқии шаҳру навоҳии мамлакат ворид шуд. ман барои чӣ ёдбуд мондам? барои он ки ёде аз ҳамон лаҳзаҳо, ёде аз ҳамон филме ки ман мусиқӣ навиштам ва ин мусиқӣ барои ман бисёр диққатҷалбкунанда аст. бисёр барои ман маъқул медонам ин мусиқиро. хотироти ман аз ҳамин мусиқии ҳамин филми Салом Гулнора Рахимовна аст. ном баъд пайдо шуд албатта. Давайте послушаем природы. абдураҳим Қудусов бо сабти филми Салом Гулнора Раҳимовна на танҳо бисёриҳоро ба соҳаи синема овард, балки бузургтарин дурдонаро ба синамои тоҷик ҳадя кард. муҳимтар аз ҳама ин филм муҳре бар забони афроде шуд ки ба қувват, қобилият ва истеъдоди ӯ шубҳа доштанд.